салом бинандагони хабартиҷӣ, ман умедворам ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. имрӯз як хабари хуш дорем ки боз Россия як шарте мондааст ки тамоми муҳоҷирони СНГ Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон агар омаданӣ шаванд, айнан ба оилаҳояшон биёянд, яъне бо зану фарзандҳоятон мебиёед ва дарҳои Россия боз барои шумо метавонед кору фаъолият кунед дар инҷо. Ва дуюмаш ин аст ки на ҳама метавонад биёяд одамое ки бачаҳое ки ёш ҳастанд, хонда истанд ва дар корҳои баланд мехонанд, вузҳо, дар коллеҷ студентҳо, онҳо метавонанд биёянд бо оилаҳояшон. На ҳама метавонад. ҳама тамоми мардум метавонанд биёянд ба шарте ки моҳи июн соли оянда 2021 ва ҳозир дар документ дастмон премьер-министр Мишустин ин уже подписат кардагӣ ва одамои студентҳо ва хонандагоне ки дар корҳои баланд хонда истанд, ҳавайҳоро метавонад бо оилаҳошон биёянд ба наздикӣ. Ягон саволу ҷавоб дошта бошед, савол нависед, ҳатман ҷавоб медиҳем. хайр, то боздид.